Ассалому алейкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми Дураи Ватан ва мардуми сарбаланди Тоҷик. Дӯстон, имрӯз 30 май соли 2025 навори автомобилҳо кардам баҳри шумо. Ҳама мошино мақсад мошинои маладӣ ошна ҳастанд. Баҳри бардоре ки ай ғарибии худ комментария кардан, мора қадр кардан барои ҳамои автомобило бардоро. Нигоҳ кунед, фарқ надорад хонаи мошин замин чизе ки ҳаст, бихоҳем ки тезтарак савдо шава. Каналҳои хуб ҳам дорем. Мегирем дар 3-4 канал эълонш мекунем бардоро, мисли ҳамисонот дарав савдош мекунем. Навор маъқултон шава, агар лайкора бизанен, маъқултон нашава, бозам лайкора бизанем бардоро, ай шумо ҳеҷ чиз намерава. Наомагиҳо ҳатман хоҳишмандам подписатсия кунед. Ассалому алейкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, автори Саудо ТВ ҳастам бо шумо. Станоки пеноблок бурурӣ бардор азиз, нигоҳ кунед. Як қолаб, ду қолаб, се қолаб, ҳар як қолаб 6 пеноблок мебурора. Ин размери қолабу хоб 60 30 ба 20 ай. Хитон хит кардем бача азиз. Асаҷа бировардем як чанта. Калон мешаванд. Се қолаб дорад, дуташ 12 тай. Як тайгаш боз 4 тайга 60 30 ба 20 ай, боз як ду 3 тайга перегородкада 10 кам мебурора бардор азиз. Инаи маҳсулот ша алибастр мегирем. Хоб қумо баъд семент, хай об. Инаи дариҷа мекӯбем. Вақте мерезем, мекӯбемш, мерезем. Короче, пена генератор дора ҳамроҳи худаш, компрессор дора, миксер дорад. Хоб аз ҷа хай хафша мегирем. Шпател дар кор мешава, сатил дар кор мешава, қум семент. Якним қопчаш хоб 3.5 пеноблок метия. Амира як қопчаш худаш короче 14 сомон ай, 14-15 сомон як қопчаш. Нигоҳ кунед бача азиз, якним қопчаш 3 та хайна бигирем, 3 пеноблок мебурора. 3 та пеноблокаш 20 сомони 60 сом мешава. Хоб 3 кара таша 60 сом, анаи як қопчаш 14 сом. Ҳисоб кунед, якним қопчаш 14 сом чанд та мешава. Баъд натиҷа бизнеси тайёр бардор азиз, нигоҳ кунед да. Мақсад барои хона кардани худам гирифтам. Корбори худма кардам, хонаҳома бардоштам баша азиз. Баъд ина акама худам дар ҳайси блогерӣ кор ки мекунам, ҳамин чиз мада дар кор нестай. Кадомитон мехара ина марамат. Аз Ӯзбекистон заказш кардам, қариб мада ҳамин чиз 14000 сомон ғалтид. Каси мехара 12000 сомон мефурӯшимаш. Марамад инам дар WhatsApp бинависенен. Адрес ноҳияи Восӣ, деҳаи Ҷаврез. Ина дӯстони азиз, худо хоҳад бо худам нишонтон метавонам тарзи тайёр карданша, ай ки ҷо гирифтани алибастра. Хулас мефаҳмонам. Занг занен, кадомида дар корай, занг занен, кадом дӯсту бардортон хоҳиши харидори аппарати пеноблок дора, дар ами навора падилиса кунен. Зинда бошем бача азиз, обод бошен. Лайкора монен. Саудо ТВ бо шумо. Ба якм эълон мегзарем дӯстон. И аппарата мақсад нияти фурӯхтан кардем. Daewoo Nexi солаш 1996 мардоро касе ки дар ваҳдат ҳастанд айни ҳол бовар кунед мошинчаи нағз ва арзон 10500 сом. Daewoo Nexi солаш 1996 дар шаҳри Ваҳдат. Гази холӣ қатъи раҳ мегарда бародаро, яъне ки дар кузови седан, моторш 1.6 коробка механикае. Рақамҳои 4 94 006 WhatsApp яка ва ҳамдаси маромат ки занг бизанед. Акимнем бародаро. Мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Коробка хадовиш 100%, баллонои 80% дора. Утилизатсия надора, документам надора бародаро. Мақсад харидори ҳақиқӣ бошен, як бо бипарсен. Аз анзи рафта исуси ваҷда мекунен. Маъқул то шумо мегирен, я документ мекунен, ҳам мекунен, мегардин тамом. Ба 2 миллион мегзарем дӯстон. Daewoo Nexi солаш 1996. И дар шаҳри Душанбе беҳад хуб, анаки нигоҳ кунед бардоро. Беҳад нағз 13500 сомонӣ, газ бензин, аби мотори 1.6 коробка механика. Рақамҳои 952 метавонед ки шумо бардоро занг зада боз бипурсед худаш. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор ходовои ҳамаш 100%, баллонш 70%, аккумулятор нав часпондагем. Ака плюс и бардоро нигоҳ кунед, бо солона боз ҳуҷҷат ҳаст.
срочно бояд бифурӯшиш мега акамон 13500 сомонӣ. соли 1996 Daewoo Nexi акамон гуфтасе свеч сафеда чихе ки хитон дистен. мотор коробка 100%, баллонои 70%. бо яксола ҳуҷҷат. нашоти хариди фурӯш усинш проблемаи шумо, яъне аз мо як пешкаш кардан. ба эълони сеюм мегзарем. боз Daewoo Nexi солаш 1996 иам дар шаҳри Душанбе. рангаш сафеда ки хишру чотка кардаги, дискош ништияк хидна маъқулаам хел диско бардоро. хуб 11000 сомонӣ нархи автомобил. бензин плюс газ дар кузови седан, моторш боша 1.6 механика коробка. рақамо 103049797 ҳам WhatsApp ва ҳам дасти ака. тамошо кунем бардоро навора. сурати мошина хитон бибинед, дард меберин. хай бардоро 1996 май солаш. мошини арзонтарак гуфтем пешниҳод ки мақсад 11000 да амиқа мошин мета. ами автомобиле ки бародар кор бурта буд кина шарт неса қиматбаҳоша харидан. ака бинед ҳуҷҷатҳош тамом шидаги дастае. мегирен ҳуҷҷат мекунем да бардор. ба чорум эълон мегзарем. инак эълон чормон чия? Daewoo Lacetti. иҷа бо камтара ба забони русиям бояд гап занам ака. дар Душанбе 60000 мега бензини холид, кузов седан, моторш 1.6 коробка механика, рақамҳои 0001 да метавонед ки шумо занг бизанед. машина в отличном состоянии. мотор работает без никаких нареканий. шины новые бардоро. машина не участвовала в ДТП. не битая. звонит конкретным покупателям. мошин дар ҳолати аъло қарор дорад бардоро. муҳаррик бе ягон эрод кор мекунад, яъне шинаҳо навай. мошин дар ягон хел садама мақсад иштирок кардаги нестай. ягон бор авария нашудай мошин. танҳо харидори ҳаққӣ занг мезанам мега дар ҳамин рақамҳое ки 9440001 дар WhatsAppш бинависем бардоро қаттон боз муомила мекунад аст боша. 60000 мега Daewoo Lacetti. ба эълони панҷам боз Lacetti солаш 2004 май. иам дар Душанбе бардоро светиш сиёҳ ира мегирива якта танировка кунӣ агар ба фикрам ки мошинча биқаги мешавад. дар Душанбе 31000 мега бензини холӣ дар кузов седан, мотори 1.6 коробка автомат бардоро. автомат коробка. рақамо 912 6969 WhatsApp ҳам даст яка. ака хубиш да чия? як сол дига ҳуҷҷат. монитор задни камера дора. кондитсионерш нам хеле 100%. мотор коробкаам 100%. варианти Ali6 ам присай ки мега аккаунт мебинем. бардоро шумо ҳам хел мошин боша ёки хона замин чизе боша, мақсад дар ҳамин аввали навор рақамҳои хидматмондагим илоҷ боша маълумотро тариқи суратош ёки видео кардаро кунен пешкашон кунам баъди тамошобинам. беҳад харидоро зиёдам. ба эълони шашум мегзарем. боз Daewoo Lacetti соли 2003 дар Душанбе аст. бензини газ, кузов седан, мотори 1.6 коробка автомат. рақамҳоро дистем бардоро хай 989 153295 ҳам WhatsApp ҳам дасти ака. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор коробка бе проблема. 4 баллони навак, салон кожаи документҳо плюс ҳамаи и бо солона утилизатсия дора, ягон камбудӣ серьёзӣ ҳам надора. бензин мерезӣ бародар ҳай мекунӣ мегарди. алиш неки намешида дастаи автомобил 34500 сомонаш мега камон. бо насиб боша муомила як рафта аз наздик бардоро важдини кунем мошина 2003 солаш кӯҳна нест. салонш кожаи чихе ки хитон дидесен. мақсад мошинча ништияга автомат гуфтен 34500 сомон, қариб 35000 сомонӣ. шояд ки ака айхтон вобастагӣ дора арзон куна бо як мумкин 30 тода бута агар чотка агар чи бирем харидорӣ кунем. ба эълони ҳафтум мегзарем дӯстон. вазо сар шид мошинои молодёжни ВАЗ 21 сош 2005 дар Душанбе мошинча молодёжни 14000 сомонаш мега. ҳуҷҷат надора. неки ягон ҷошам задагие пусидагиам нест. хуб дар Душанбе 14000 гази бензин, мотори 1.6 оддӣ, коробка механика. рақамҳои 063 33 33 66 WhatsApp ка ба ҳам дастида метавонед ки шумо занг бизанед. бо рафта як
дилтон дур бура ва агар бардоро ба устоб ренохӣ касое ки мақсад мошин намефаҳма дарёфтен кам кадам мегире нархора харидор боша агар аку усунш ахтом баста гира одам бояд чизе ки харидорӣ мекунад мусибатам набошад фикри ақидатона дар бораи ҳамин гапам банависем бошед бачаҳо ба эълони 8 мегзарем ваз 21 10 2003 дар ҳисор бардора ҳисорӣ агар ҳаминҷа бошед дастора мебардорем ҳама каса 16 сумш мега яъне 16000 бензин газ моторш 1.5 1.6 не камрасхотарак мақсад назар ба дигар автомобил коробка механика рақамои 902 44 0001 ватсабака ва ҳамдасӣ мошинча 100% мотор ходовой коробка документ утилизатсия ҳамаш навай ин музикаш короче чёткай бад мақсад мехона мошина мегири фақат ҳай мекунӣ мошинча как гоночный кайгай ништягайда хидмда маъқулай 16000 сомонӣ 21 дарам мега ба эълони 9 мегзарем боз анаи автомобил шояд ки ба ҳамаи шумо конкретни бад маъқул шава ваз 21 2006 дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ қарор дорад айни ҳол 4 нисвет як тайга тонировкачаи ништяк дискора бине бардоро необычный хел дискок почти ёфтам намешавад дар хавха магазино 18000 бензини холӣ мотор 1.6 коробка бошад механика бардоро варианти алишиам ҳаст харидори аниқ бошад мега биё ай пеши бин мошин конкретна боз арзон мешавад анаки нигоҳ кунем бардоро рақамҳоро дидестен метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед дар ҳамин рақамҳое ки 170 охириш 0303 марамат кунед шервачо мошинча ништягай як фаждени кунед баъд бигирин охир ба даҳум эълон мегзарем инак баъзур боша эълонҳо камтар зиёда вале боз ваз 21 да сов мошини молодёжниҳо арзон чихе ки обложка видеорахтон дидем гуфтем кубес бинем солш 2005 дар душанбе 14000 мега автомобила ништягай сестаниш неки документ надора ягон ҷошам задагиам чиздагӣ нест хуб дар душанбе 14000 газ бензин мотор 1.6 механика коробкаш рақамо 063 33 боз охириш 99 ҳам ватсап ва ҳам дастияка даруни мошина бинем бардоро салонош ахтом бинед мотор коробкаи ходовош ништяк усто баред ягон дард ёфтен агар хай боз шояд ки арзон бикунатон 10005 ҳисодош гуфтамонамтон 10005 ваз 21 дара ҳатман барои эълони мошини худ бардоро изонакаша метавонед ки муроҷиат кунед дар канали авто тв савдо тв ҳамаш каналҳои хидмат ваз 21 да солш 2002 дар шаҳри кӯлоб анаи нархе чихе ки дар обложка дидем бардоро эбеску дараст бошад 8000 сомонӣ 2002 сол дар шаҳри кӯлобай газ бензин 8000 сомонӣ мега автомобила 21 дара хуб мотор 1.6 коробка механика рақамои 5 та 0 79 98 охириш 5 та 0 79 98 ватсап ва ҳам дастӣ ҳуҷҷатош тамом шудагия техпаспорти пластикӣ дора бардоро як проблемаи калонтараш ки чихе ки хитон дар навор дидестен мошин оинаи пешаш кафидагия аллакай ба худи шумо маълум ба 12 эълон мегзарем шер бачаҳо ваз 2115 солш 2007 дар ваҳдат айни ҳол мошинча қарор дорад свеча бинех варк нагар мефорад мошина бигирию нами гиргирди шаҳр то бирхи фақат бензини холӣ хати мерава мотори 1.6 коробка механика рақамҳои 001 221105 ҳам ватсап ва ҳам дасти якада марамат кунед тез занг бизанед 17000 сомониш мега аккаунт боз муомила солш 2007 бензини холияй аллакай мотор шумода маълум шид автомобиле ки газ бензин аралаш кунад мақсад назар ба хелиҳо холи бензин тезтар ҷазир мешавад газ бензин аралаш бошад шербачаҳо до охири навор расидем хоҳишмандам лайкро ҳатман бизанем барои пешрафти канали авто тв сай мехтона ҳам вақт бигзорем бардоро барои реклама кардан барои чунин навори зебо ва шавқовар гузаштан ҳатман метавонед ки ба мо муроҷиат кунед инам хе эълон мекунем хона мошин замин квартира чизе ки бошад ягон молу маҳсулот ё ки техника барои ҳамкориам бардоро метавонед ки занг занед айни ҳол спонсор надорам боқӣ дар паноҳи худо бошед
تا نوارهای آینده.